дар доираи рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дастаи Истиқлол дар майдони худ тими футболи Хатлонро истиқбол гирифт. Ин вохӯрӣ аз оғоз то ба охир якранг сурат гирифта, дар дақиқаи 29-уми рақобат футболбозони дастаи Истиқлол тӯбро ба ҷаримагоҳи меҳмонон ирсол намуданд ки Муҳаммадҷон Раҳимов дар бозёфти тӯб муваффақ шуду зуд онро вориди тури дарвозаи дастаи Хатлон сохт. Дар идомаи вохӯрӣ ҷонибҳо ҳарчанд зиёд мубориза бурданд то тағйири ҳисоб кунанд, аммо барояшон ин кор муяссар нагардиду ягона голи задаи Муҳаммадҷон Раҳимов ғалабаи Истиқлолро бар дастаи Хатлон дар даври 13-ум таъмин намуд. Дастаи Хатлон дар мавсими ҷории чемпионати Тоҷикистон 11 бозӣ анҷом дода маротибаи дуюм аст ки ба шикаст мувоҷеҳ мегардад. дидори марказии даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ ин рақобати дастаҳои Равшани Кулоб ва Хуҷанди Хуҷанд маҳсуб мешуд. Равшан дар майдони худ тими футболи Хуҷандро истиқбол гирифт. дар дақиқаи 29-уми рақобат легионери Хуҷанд Сергей Цканян голи нахустинро зада дастаашро ба пеш баровард. дар дақиқаи 43-уми нимаи аввали майдондорӣ Ҷаҳонгир Эргашев ҳисоби вохӯриро 2-0 ба суди меҳмонон гардонид. бо ду голи беҷавоби шогирдони Рустам Хоҷаев нимаи аввали вохӯрӣ ба анҷом расид. дар пайти дуюми майдондорӣ низ аввалин шуда меҳмонон ба задани гол мушарраф шуданд. маротибаи сеюм Тоҳир Маладӯстов тӯбро ба кунҷи дарвозаи Равшан ҷой дод. баъд аз 3 гол хӯрдан соҳибони майдон ба голзанӣ шурӯъ карданд. аввал дар дақиқаи 64-уми рақобат Ромиш Ҷалилов ҳисобро 3-1 гардонид. дар дақиқаи 4-уми изофанамудаи охири рақобат бозингари дигари дастаи Равшан Абдухалил Боронов голи дуюми дастаашро ба самар расонид, аммо барои ба натиҷаи мусовӣ расонидани ин вохӯрӣ вақт имкон надоду ҳамин тавр Хуҷанд бо ҳисоби 3-2 Равшанро дар сафар шикаст дод. барои дастаи Хуҷанд ки дар маҷмӯъ 11 бозӣ анҷом додааст, ин чаҳорумин ғалаба дар мавсими ҷорӣ маҳсуб мешавад. ҳамзамон дастаи Хуҷанд 4 натиҷаи мусовӣ ва 3 бохтро низ ба қайд гирифтааст.